ҳукумати тоҷикистон дастур додааст ки хоҷагиҳои деҳқонӣ садҳо гектар заминро ба ҷангал баргардонанд. ин заминҳоро солҳо қабл барои ташкили хоҷагии деҳқонӣ ба мардум дода буданд. ҳозир ҳам супориши президент аст, супориши ҳукумати ҷумҳурӣ, прокуратураи генералӣ ҳам хат сар кор гирифтааст барои баргардондани ҳамин хоҷагиҳои деҳқоние ки дар ҳудуди хоҷагиҳои ҷангал ҳастанд. ба гуфтаи мақомот барои ташкили хоҷагии деҳқонӣ дар ҳудуди ҷангал қарори ҳукумати ҷумҳурӣ лозим аст. ҷангалбонҳо мегӯянд танҳо он хоҷагиҳое ки дар заминҳои ҷангал кишту корро давом медиҳанд қарори ҳукуматро дар даст доранд. қонун қатъӣ аму хоҷагиҳои деҳқониеро мо эътироф мекунем ки ҳукумати ҷумҳурии Туркистон онро қарор додагиа қарор додаш бошад вай дар ҳайати хоҷагии деҳқонӣ дар ҳайати ҷангал аст. ҷангалбонҳои минтақаи Кулоб дар ихтиёрашон 324 000 гектар замин доранд. аз ин миқдор 38 066 гектараш ба сокинон муваққатан дода шудааст. маълум нест ки чӣ қадар аз ин заминҳо бояд ба идораи ҷангал баргардонида шавад. то ин вақт додситони кул қарори 16 хоҷагии деҳқониро бекор ва заминҳоро ба ҷангал баргардонидааст. хоҷагии ҷангали Хувалин 4 адад 320 гектара баргардонданд. Дашиҷон 2 адад 1497 гектара баргардонданд ба хоҷагии ҷангал гардонданд. Балҷон 2 адад 200 гектара, Фархор 8 адад 1593 гектара, ҷамъ 3610 гектара баргардонда ба хоҷагии ҷангал вайшон карданд. соли 2022 ҳукумат барои васеъ кардани ҷангал барномаи махсус қабул кард. бар пояи ин барнома то соли 2040 бояд дар ҷангалҳои тоҷикистон 2 миллиард дарахт шинонида шавад. аз ин 860 миллион дарахт ба вилояти Хатлон рост меояд. мувофиқи ин барнома ҳамчунин то 30% чарогоҳҳо дар ҷангал кам карда мешаванд.